рӯзи 9 сентябр низомиёни иёлоти муттаҳидаи амрико эълон карданд, ки моҳи равон шумораи афсару сарбозони ин кишвар дар ироқ аз 5200 то 3000 нафар коҳиш меёбад. қабули ин қарор ногаҳонӣ нест. моҳи гузашта хабаргузории Reuters иттилоъ дода буд, ки то сеяки нирӯҳои амрикоӣ ба ҳамин зудиҳо аз ироқ берун мешаванд. вазифаи феълии нирӯҳои амрикоӣ мубориза бо ҷангҷӯёни гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ ва ё доиш дар қаламрави ироқ ба шумор меравад. эътилофи байналмилалии зери раҳбарии иёлоти муттаҳидаи амрико мегӯяд, артиши ироқ қодир аст боқимондаҳои доишро дар танҳоӣ безарар кунад. дар моҳи июн иёлоти муттаҳидаи амрико иброз дошт, ки дар чанд моҳи оянда ҳузури нирӯҳояш дар ироқ коҳиш меёбад ва бар илова Вашингтон дар фикри бунёди пойгоҳи доимӣ дар ироқ нест. соли 2016 президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп ваъда дода буд, ки ҷангҳои бепоёни амрикоро хотима мебахшад. вале токунун сарбозони амрикоӣ дар Афғонистон, Сурия ва Ироқ ҳузур доранд. моҳи август ҳангоми мулоқот бо сарвазири Ироқ Мустафо Ал-Козимӣ дар қасри Сафед, Трамп бори дигар ваъда дод, ки шумораи низомиёни амрико дар ироқ коҳиш меёбад. соли равон парламенти ироқ ба тарафдорӣ аз беруншавии нирӯҳои хориҷӣ аз ин кишвар овоз дода буд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.